Салому алайкум ба ҳамаи дӯстон, ба барномасозон ва касоне, ки мехоҳанд барномасоз шаванд. Хоб, мо як ман як бигем, китобхонаи электронӣ сохтам, як китобхонаи барномаи хурдакак сохтам ва хостам, ки амира бо ҳамдигар бо як бори дигар бисозем бо ҳамдигар. Мо ба шумо ин дарс битем, шояд чӣ хел ки месозем. Масалан, метавонем дар инҷа китобҳоро, мо листи китобҳоро бикобем. Масалан, ҳастанд хел китобҳо ё ки нестанд. Масалан, китоби CSS, масалан, мода ҳаста. Агар, масалан, вайш кардем, удалить шавад ё ки наёфтем, ҳичи чӣ мегӯянд, удалить кунем китобҳоро ё ин ки ягон китоби дигар ворид кунем, ба монанди чӣ китоб? Масалан, Рӯдакӣ. Рӯдакӣ вақте ки сохтем, ворид кунем як китоби дигар нав дар листи китобҳои мо, яъне дар листи электронии китобҳои мо ворид шавад. Хоб, мо дар инҷа камтар як style истифода мекунем аз забони барномасозии JavaScript ва CSS, ки ҳамон style созиш, рангу борш мебошад. Ва дар ин ҷо ман се файл дорам, мебинем ва бо ҳамдигар аз нав месоземша. Хоб, шояд ки ҳозир ин хел мебошад, шояд style и ман шояд камтар дигар шавад, ба хотире ки ман ё роз маҳкам мекунам, мисол, ягон рангаш не, ки қа муҳим нест барои мо. Муҳим, ки мо чӣ хел бисозем ҳам хел чизҳоро. Ва ман коди ҳамине ки сохтам, дар описания ё ин ки дар комментария мегузорам. Шумо метавонед ба телефони худ ё ин ки ба компютери худ метавонед даромада, шумо ҳам ҳамин чиз сохтагӣ маро истифода кунед, бибинед, ки чӣ хел кор мекунад. Хоб, мерем, сохтанашро сар мекунем. Хоб, ман дар ята чӣ мегӯянд, new Windows, ман чиз истифода мекунам аз Visual Studio Code. Шумо ҳар чиз қати мехоҳед истифода кунед, ҳатто мешавад, ки шумо ба блокнот истифода кунед, аз унам мумкин аст, метавонед, ё ин ки бихоҳед Visual Studio Code-ро аз ягон ҷо скачать кунед, Visual Studio Code нависед, мебурад. Хоб, ба метавонед ба блокнотам истифода кунед. Инам хеле инҷа менависем, масалан, doctype, короче, меравад. Не ки ман Visual Studio Code истифода мекунам, шумо аз ҳар чизе ки хоҳед истифода кунед. Хоб, ман як файл сохтагиам ба номи Тоҷик Академия, интихобаш мекунам. Загрузка. Хоб, ман як файл месозам дар даруни Тоҷик Академия, файли худам, фолдери худам, як файли дигар месозам дар папкаи худам. Охир, ах, чӣ кор? Хоб, ята index, бахшиш, index html месозам ята ва яктаи дигар styles dot css ва яктаи дигар JavaScript месозам, main js. Хоб, медонед, ки бачаҳо, кадоме ки ба забонҳои барномасозӣ кор карда бошад, медонад, ва касе ки накарда бошад кор, хоб, ҳамин форматҳои охари файл хеле муҳиме, ки масалан браузер бишносадаш, ки масалан чӣ гуна формат қати шумо истифода кардед, масалан, index html, main.js, яъне нуқта dot css. Хоб, а index css, index html кора сар мекунем, бачаҳо. Хоб, менависем аввал doctype. Хай, иксош шумо нигоҳ ки нависем, ман кори осонкунак дора Visual Studio Code, ман аз ин истифода мекунам. Хоб, бачаҳо, ман чӣ мегӯям, ки шумо метавонед ҳозир Тоҷик Академия, и title шай, ҳозир мебинем, чӣ дигаргуна мешавад. Хоб, ҳамин файла ман дар live, дар сервер ҳуиш мекунам. Хоб, мебинем, ки title, ҳамин чизе ки мо дар даруни title менависем, бачаҳо, вай мегирад, дар сарлавҳаи, бигем, барномаи мо, саҳифаи мо нишонаш медиҳад. Хоб, ман аҷа сразу интихоб кардам, ҳуй кардам. Шумо метавонед дуруни ҳамон файли худтон даромада, хоб, мисол, дар документа Тоҷик Академия, мисол, ҳамин index, масалан, html, шумо метавонед Агар Windows истифода кунед, инҷо открыть с помощью дорем. Метавонем ба Google, агар шумо Chrome истифода кунед, Google Chrome ва Internet Explorer дорад ҳамин Windows худаш, метавонед аз ин. Хоб, Google Chrome меҷиқен, худаш автоматически бар Google Chrome шумода вайш мекунад, ҳуиш мекунад, ба намоиш мегузорад. Ва ё ин ки барое ки масалан дар блокнот агар истифода кунед, ҳамин хел. Хоб, открыть с помощью, куҷо шуд, выбрать другое приложение. Масалан ба блокнот мекушоед, чи азаш истифода мекунед. Хоб, шумо файлсозиам ки хай иншоаллоҳ ки ҳаматон метавонед, мисол ҳамон файле ки ман дорам, папкае ки ман дорам, дурушта медуроем, масалан создать мекунем, масалан текстовый документ, ҳар чизе ки охириш index HTML бошад. Хоб, дига намедонам, ин дарсҳое ки ман ҳозир просто месозам ҳамин хел, ки яъне воқеан агар касоне ки бихоҳанд ки дар оянда барномасоз бошад, дар мо дар комментария нависен ва мо дарсҳое ки мисол ай аввал сар мекунем, оли мо дар план дорем ки ай аввал, яъне ҳамаи чизша, масалан то ҳатто ай масалан чӣ гуна ино барои чианд, ҳамаша ай сар месозем. Ёша чӣ накунем, ман просто ҳозир ҳам хеле просто форид ҳамин хел як барномачаи хурдака пешкаш кардам, ки яъне ягон кас ҳаста ки ман бинам, масалан одамое ки барномасозанд ё ки барномасоз чиданӣ ҳастанд дар оянда, ки хеле бигем профессияи беҳтарина, пешрафта, хубай дар кори аст, агар касе ки интихоб кунад дар оянда барномасоз шавад. Хоб, бачаҳо, мо якум документа сохтем ва ин шумо агар, бачаҳо, ман чиро гуфтам, ки агар нахоҳед сета файл истифода кунед, ман ҳама ира отдельный отдельный масалан файл карда, шумо метавонед дар рӯи ҳамин теги head шумо метавонед бинависед style, бачаҳо, style бисозед, агар style ва чи тегҳои HTML ки медонед, ки агар надонем, ба якчаш масалан ҳам хеле нависта мешавад, ва тегаш ба ҳамин слэш хати маҳкам мешавад. Хоб, дар рӯи дигар метавонем ки мо ҳар чизе ки бинависем, бачаҳо, кор кунем. Background red. Бачаҳо, бахшиш. Хоб, чӣ ба ин тариқе ман, бачаҳо, бахшиш, бахшиш, мо бояд body ра бигирем. Body background, backgroundша мисол намедонам light blue, light blue месозем ва чӣ мебинем ки ранги страницаи мо дигар шид. Шумо инҷа вақте чӣ кардем, агар ман iLive сервер истифода мекунам, вақте ман сохранить кардам, худаш автоматически браузери ман саҳифаро обновить мекунад. Шумо бояд ки агар аз яъне Visual Studio Code истифода накунед, дигар чизҳои текст редактор бошад, шумо бояд обновить биҷиқед, яъне обновить кунед саҳифаро. Ба монанди биё ман як бор дигар нишон медиҳам, хеле яъне обновить мекунем, шояд он кас нафаҳмад. Хоб, Таҷик Академия папкамда медорам, index HTML ҳуй мекунам, ҳа, мисол инҷа менависам ки якта h1 мезорам, Тоҷик Академи. Дута д омад, ҳеҷ кор намекунад. Хеле муҳим нест. Айнеро мебинем, масалан бачаҳо, надиден, ман обновить кардам, баъд ишон дод. Ман хеле намекунам, ман барои кори осон вақта зиёд нагирад, iLive сервер истифода мекунам, яъне ки худаш обновить мекунад. Хоб, мерем бачаҳо ба сохтани барномачаи хурди худмон. Хоб, чӣ дорем мо дар инҷа? Инро удалить мекунем. Хоб, фаҳмидем бачаҳо, шумо агар бихоҳед ки се саҳифа истифода накунед, сета яъне папка, документ насозед, шумо метавонед ҳамин стайле ки ман як саҳифаи отдельно дорам, шумо метавонед дар рӯи таги head, бачаҳо, дар таги head шумо метавонед як стайл хеле тег бисозед ва дар дуруш чизе ки ман менависам дар и дурун, шумо метавонед дар даруни ҳамин истифода кунед. Ва ин main.js шумо метавонед дар инҷо истифода кунед. Дар поёни поён, дар поёни body ба таги script ва type text дар таги скрипт ҳам бисозем мешавад. Ҳозир бале, дар таги ҳамин таги чайду Дар теги теги script, яъне худаш JavaScript мебошад ва type муҳим нест, чӣ ки истифода кунем хубтар мешавад. Текст менависем JavaScript. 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 Хоб, дар даруни ҳамин шумо метавонед чизе ки ман дар даруни ҳамин менависам, шумо метавонед дар дуруни ҳамин истифода кунед. Бихоҳед агар ки се файл насозем ва барои ман удобный аст бигем, агар ба русӣ ман се файл месозам. Мисол, я тест мекунем, кор мекунад ё не. Коди JavaScript мо. Хоб, дидем ки бачаҳо кор мекунад дар ҳақиқат. Запись кунем. Хоб, дидем ки бачаҳо кор мекунад, обновить ш мекунем бори дигар, мебинем. Хоб, рақами дора ба мо баргардонд. Хоб, мерем. Ман ихе истифода намекунам, бачаҳо, ман адресшон метавам. Агар касе ки се файл бихоҳад, ки хубтаре барои ман, одат дорам ба се файл кор кардан, main.js месозем, яъне адреси ҳаминро метавонем, ки ҳамаи код дохилаш меорад, автоматически дар даруни ҳамин мегузорам. Type text JavaScript мо дигар ба ман лозим нест. Хоб, ва барое ки нигоҳ кунем, бачаҳо, ино дар red месозам, масалан сирхш метавам. Хоб, саҳифаи мо сирх шид. Ана мера ки ҳозир ки ман гуфтам, то метавонем файла шумо дар даруни ҳамин истифода кунед, дар теги style, дар теги style, дар даруни head, ва ман ҳозир ҳаминро копӣ мекунам ва мегузорам дар дуруни стайли худам дар файл. Хоб, мебинем файла. Ҳозир ман агар обновить ш кунам, ки кор мекунад, сохранить накардам, бояд кор накунам, барое ки ин ҳеҷа чиз мо ва барое ки бихоҳем кор кунам, мо аз link я теги link дорем, адреси файла ба ҳамон метем. Хоб, link худаш style метем, style шид айма styles номи файл мо наметемаш, дар инҷа href, яъне адреси ҳамин styles метемаш, дига усаш меравад. Хоб, ина бачаҳо чӣ кор кард. Хоб, пока что мода лозим нест ягон чизи ихмон меё. Ҳозир чиша месозем, яъне структураи ҳамон китобхонамона сар мекунем. Ай чӣ? Ман як div ба номи content месозам ба класси container. Хоб, ҳама дигар чизо ман дар дуруи ҳамин месозам. Хоб, якум чизе ки мода ҳаста чия, бачаҳо? Биёем, ман бинам, ки масалан ҳадди ақал айрӯям бигирем яде чизомона чӣ хел бисоземша. Ҳозир документи тест тама сохтам, project index.html. Хоб, аввал мо як div дар ин сетаи болоро мегирем, ҳаминҳоро, ва баъдан иша, ва баъдан се div да ҳаминро месозем. Хоб, ай мо саҳифаон якумиш ияй. Хоб, медроем, ин мода дига лозим нест. Хоб, медроем, як div месозем, search менависем, search div, search, search. Хоб, вақте ира сохтем, хоб, мода чӣ дора иҷа, дар як бор дига мебинем. Хоб, як h дорем, якта p дорем, якта дига input. Хоб, ман менависам як h1 Тоҷик Академи ва якта p дорам, books, як китобҳо барои Тоҷик Академия ва якта дига input дорам. Input простой текст дорам, як placeholder дорем, ки дуруни чиаш мета китоб ҷӯй, китоб, китоб ҷустан бинависем, хайр брава, се нуқташ мегузорам. Хоб, мебинем чӣ шид. Хоб, ин амиёро ба мо дод. Амиёро ҳозир худмон ососта ранги ана мекунем. Хоб, мерем дигам диви мо, диви style чимон, листи китобҳомон. Хоб, ман як div месозам, доштам Метавонем бе div ам бисозем шава, не ки хаймаята месозам ша, якта дига ul-ш мегузорем. Так, ul ҷамъ классша ша менависем, класс бинависем ё ки id-ш биём нависам. Books list. Китоби books list. Хоб, ва таги ul дан мо хмо li дорем. Li-ра ман менависам ва дар дуи li дута span. Span дорем. Якча класси китобҳоро, номи китобҳо, бачаҳо. Менависем, мисол, китоби забони Java, китоби забони JavaScript. Хай, ман ба тоҷикӣ менависам, аҳамият надиҳед, чӣ кор мекунам. Ва span. Якта дига бо месозем, як теги span. Хоб, бо як класси delete. Delete, яъне удалить кардан. Хоб, delete. Биё удалить шо нависем, хубтарш. Удалить. Хоб, биё ман чандта нависем, аз копировать мекунам ҳамин кода. Хоб, якта иҷа мегзарам. Якта дига иҷа мегзорам, якта чорта месозам. Хоб, китоби забони JavaScript, китоби PHP, забони ма, забони PHP бошад, зиёдтар ба ин кор мекунам. Хоб, китоби HTML, хоб, CSS. Хоб, биёем JavaScript ҳам бисозем ба забони худаш, ба англиси JavaScript. Хоб, мерем мебинем чӣ дар мо тағйир шид. Хоб, ҳама сохранӣ накардам файла, ба хиёлам дидем бачаҳо, сохранӣ накардам. Ира мекушем. Хоб, ина китобҳои мо баромад. Хоб, охирон чизе ки мо бояд бисозем як div дига ин аст ки add. Хоб, ҳозир ман як div месозам ба номи, хоб, чӣ дорем? Мо да ҳеҷ чӣ ба фикрам надорем. Аз ман бинем. Так, просто добавить кунем. Ягон чӣ добавить кунем. Хоб, фаҳмо, фаҳмо. Хоб, мо як input медозем. Якта input text placeholder мешавад ба номи чӣ месозем? Китоб ворид кун. Ворид кун. Китоб ворид кардан. Одобона шавад. Хоб, якта дига мо button дорем ба номи чӣ мегӯем ша? Класси ё ин ки id add book. Хоб, book, ва дар инҷо ҳам класси, хоб, add div. Ман номгузорӣ мекунам барои дар стайл додан. Хоб, ба хиёли ман ки дига ҳеҷ чиз намонда дар дуруни HTML мо. Дигар чизе ҳаста, ҳамо дар инҷо бояд бинависем ки ворид кардан. Ман ба тоҷикӣ менависам, барое ки фаҳмо шавад касоне ки ворид кардан, касоне ки англисиро намефаҳманд ё ки русиро. Хоб, ворид кардан, бачаҳо, чӣ хеле ки мебинем. Хоб, ана мера ҳозир худмон ососа бигирем ба монанди ана ҳамин кунем. Чӣ хел мекунем? Хоб, мегзарем ба стайл доданаш. Хоб, мерем. Хоб, хоб. Мерем стайл за медорем. Мо як барои ҳамашон аввал як чӣ медиҳем. Бачаҳо, ман ҳозир стайл додан ягон чиро қад зиёд намефаҳмонам. Ба хотире ки барои иол дар оянда дарс мешавад, худаш ягон чӣ месозем. Масалан, ба фаҳмондан мекунем, барое ки хеле вақта мегирад, шояд ки 2-3 соат дарси зиёд мешавад. Барои ҳамун ман намефаҳмонам, просто ягон чизеше ки хайшид мефаҳмонам, барое ки барои як дарс дарсҳо карданӣ ҳастам ба фаҳмондан барои касоне ки нав меомӯзанд, масалан, забони CSS. Забонам нест, яъне style додан аст. Барои ҳамин зиёд ман намефаҳмам, короче. Хоб, мо инҷа як padding иш метаҳем барои ҳамаи элементҳо, масалан, нолиш метаҳем, яъне ки ҳеҷ набоша. Margin шам нолиш мекунем ва border box метаҳем, box sizing border box. Фаҳм. Хоб, нигоҳ бачаҳо, ҳозир ҳамаи, яъне ки бе ягон размер, ягон, яъне бигем, padding. Охир ба мефаҳмонем ин чизҳоро ба забони тоҷикӣ. Яъне ҳозир агар шумо медодем, ё камтар, яъне ҷудо буданд. Ҳамаша ман нол кардам, яъне ки ягон ҷудоӣ нагзор байни ягон элемент, ҳамаро дар аввали саҳифаи шумо. Хоб, дигар тамом. Ман ба body ягон style наметавам, яъне ба саҳифа ягон ранг наметавам, ё ки биё ягон ранги торикакш метавем. Body сафеди сафед, background color ша чӣ бигем? Як решётка 32 32. Хоб, 32 32 32, як хокисаранг. Хоб, и хеле ҳам мешавад. Не, айда биё сиёҳш наметема, просто як ранги ба монанди сафед. Хоб, анам хеле метемаш, места инам хеле бестаи чиз, рангам бигем наметем дар саҳифамон. Хоб, главный мода чи айда иҷа? Ҳозир главный ҳамин чиз аст, класси div и асосани мо, ҳамаи чизе ки дар даруни ҳамин мебошад. Хоб, медроем дарунаш, div класс container аз копировать ш мекунам ва як класса ба нуқта мегузорем, баъд менависем дар дуруни ки ман гуфтам, кадомитон ки ба як файл мехоҳед истифода кунед, ҳатман чизе ки ман хеле менависем, шумоам дар даруни ҳамин теги head ва гуфтам ба таги style чизе ки ман менависам, шумоам анамура бинависед. Агар кадоме ки нав омӯз бошем, ки агар ки хонда бошем, қаш мефаҳмем ки чӣ хел кор мешавад. Хоб, чизе ки ман нависам. Хоб, мо чӣ метавонем дар инҷа? Ман мегӯям ки аввал метавонам як max width метавонам, фаҳмидем, бачаҳо? Як max width метавонам 600 пиксел, 600 пиксел. Хоб, чӣ мешавад? Ҳичи нашид. Агар мо як border ш битем, чӣ мешавад? Border 1 пиксел solid, яъне ишонаш бите, яъне хати рост. Ва чӣ дорем бо ҷа? Рангаш битем агар black ё сиёҳш метем, мебинем. Хоб, дидем, 600 пиксел, яъне дарозии ҳамин div мо 600 пиксел бошад, ки ҳамира ма ба хиёлам ки 600 пиксел додагим дарозиша. Бо мебинем, агар ки хато бошад, бо дурустш мекунем. Ва чӣ кунем ки ранги ҳамин мобайнда бия беста, масалан? Ваям менависем мо ки margin метем, яъне границаош, margin аш мегӯем ки ай боло мо дар 5 пиксел парто, ай болову поён 5 пиксели парто ва бароша авто кун. Яъне авто ки мо гуфтем, меёрад чи? И барора авто мекунад ва ай боло ина дидем, 5 пиксел мо да гузошт. Хоб, вақте гузошт, мо як padding и пикселшам битем. Чӣ хела аз мебинем? Padding и 20 пиксел. Хоб, нигоҳ кунед, инам ё айтанами ягон қад ҷудо нестана. Ҳоз мо padding метем, padding ай даруни ҳамин div и мо як зиёд, масалан, ҷудо мекунад, як ҷое ки, масалан, набояд дар танааш бичаспад. Хоб, ба тоҷикӣ ҳам хел мефаҳмонем, баъд бо мефаҳмонем ягон хел дигар. Хоб, дидем, бачаҳо, масалан, 20 пиксел ай боло ҷудо кард, 20 пиксел дигар ҷо. Бахшиш. Хоб, мерем. Хоб, дидем, ҷудо кард. Хоб, чӣ монда мо пока что? Ва чӣ хел таҳирам таҳи хушрӯя кунем? Масалан, ранге ки мегӯӣ камтар ҳавотар да, болотар да. Хоб, ида мо як box shadow дорем дар CSS-мон. Ба монанди аст ки box shadow менависемаш, менависем 1 пиксел, 1 пиксел, 10 пиксел, blue-ша мегаи, black-ш мегузорем. Хоб, дидем бачаҳо, ҳамон чизе ки буд, shade moz border-ро мегирем, ира гум ки border-ро мегирем ва мебинем. Дидем на бачаҳо? Ба фикри ман хеле боз боз мекунем, хушрӯтар метавонад. Ин запись кунад ки маро ишон мета баъзан вақт, ҳеҷ кор намекунад. Хоб, дидем, сохтем то ҷаша ва мерем ба болош. Худо бигирад. Хоб, чӣ дига ҷа монда? Дамо контейнер ман ба фикрам ки ҳамқа стайлиш метавонам баса. Хоб, мерем search, search div-мона мегирем, мегирем стайлиш метавонем. Я padding-иш мегузорем 5 пиксел ё ки намедонам 10 пиксел ва background-и light blue сохранить. Хоб, ихешид ки мо дар ин гунаи баъдшам лозим нест. Хоб, бе рангакш ман гузоштагӣ будам ба фикр. Хоб, ҳамин гуна барои ин сохта будем ва ҷудоӣ карда рӯҷа. Медонед чӣ бачаҳо, мо padding-ира мегирем, мо дар лозим нест, ана хел мекунемш. Padding-ҳоро аз тарафи иё ҷудо мекунем. Хоб, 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 хоб. Чӣ мода монд? Ва ёрам мобайн биёрем. Чӣ хел ки ҳозира мобайн овардем, иёшам мобайн меорем. Менависем бо ҳамун чизи мона. Margin ё ки margin қад намекунем, менависем text align center. Бояд кор кунад. Хоб, дидем бачаҳо, мобайн овардаш. Хоб, бо мо чӣ дорем? Чӣ дорем? Хоб, ранг ира бояд камтар калонш кунем, ира ва ира торик кунем. Хоб, мерем. Хоб, дар дуруи ҳамин search div мо ҳаста, гуфтем h1. Хоб, h1 марҷини 5 пикселш метаем, марҷини 5 пикселш метаем ва text size мегӯем, охир font size метаем 40 пиксел, чанд қашо метавон 40 пиксел. Хоб, 45 пиксел ба фикри ман тара калон битова. Хоб, 45 пикселш додем. Хоб, дар инҷа мегузора китоб барои Тоҷик Академияра як камтар ранг борш кунем. Хоб, font size-ш метаем, инҷа метаем биё font family-ш. Як гомта интихоб мекунем инҷа. Ман ихтиёр мехоҳам бутумша. Тоҷик Академия хубтаре ба фикри ман. Хоб, медонем search div параграфи теги пемонам параграфш меган ва уда месозем чӣ бикунем? Идам я margin-ш метаем. Охир, бале, margin. Хоб, нигоҳ кунед. Ман агар 5 пиксел гуфтам, 5 пиксел ай боло мепартояд. Хоб, 5 пиксел гуфтам, ай и тараф мепартояд 5 пиксел дигар. Бо ай поён 10 пиксел мегӯм, 10 пиксел партояд, бо ай бар дигаршам 5 пиксел. Хоб, ман вақти 5 пиксел гуфтам, мисол margin 5 пиксел, худаш ай боло 5 пиксел мепартояд, 5 пиксел ай бар. Автоматик ки шумо метавонед ки ба отдельно отдельно бигзорен, ба чорта, не ки бо метавонед ки ҳастаи дора ки мисол margin left, margin right дорай, мисол агар бихоҳен ихелам метавонед истифода кунед ки иёра мегӯм ки ягон вақти ман ягон дарси отдельно месозам. Акаштои рангмият натен. Хоб, сохранить мекунем, мебинем аввал. Хоб, дидем бачаҳо, камтар худаш ӯ зиёд кард, агар шумо ҳам нафаҳмед. Хоб, font size-ш метаем 22 пиксел. Хоб, калонтар шид камтар дигар ба фикри ман. Дар ҳақиқат ҳам калон шид ба фикри ман. Хоб, биёем, бачаҳо, ҳамин 600 пиксел накунем, 700 пикселш кунем, беҳтарин аст ба фикри ман. 700 пиксел хуб аст. Ё ин ки 650. 650, хато нависам, 650. Хоб, мебинем чанд қашид. Худо бигирад, ман ҳамин омӯхтаем, бехебинемаш. Хоб, 650. 650 хуб, беҳтарин, фикр мекунам. Хоб, дига чӣ монда? Мо ира туғри кунем, бачаҳо, китоб ҷустуҷӯ. Хоб, мерем, ира туғри мекунем. Барои ира туғри кардан мо менависем search div ва менависем input ва дар дуруи худаш нигоҳ кунем. Барои чи ман ихе, бачаҳо, менависам? Вақте шумо агар ози аҳамият бидиҳед, ҳамин search div мо, бачаҳо, дар дуруш нигоҳ кунед, h1 дора, p дора, input дора. Ба хотири ҳамин вай худаш мефаҳмад, ки масалан мо гуфтаистем, ки search дуруи ҳамин h1 ша, масалан, биги style ша дигар кунад ё ки input ша. Худаш мея, медроя style search div меова ва дуюмгиш ҳамина, ки input, сеюмгиш масалан мея, охирон ҳамин чизе, ки мо гузоштем, style ҳамро вай иваз мекунад. Хоб, месозем, ҳозир мебинем, ку кор мекунад ё не. Мисол, color агар бинависем red, осон нависем мо ба red. Хоб, агар мо инҷа бинависем, дидем, уҷа рангаш дуруш сурх мешавад. Не ки агар ҳаминро мо бигирем, бачаҳо, нигоҳ кунем, чӣ мешавад? Ҳамин ки ҳаста, дигар сиёҳ. Хоб, и барои мо лозим нест. Мо метем, главный чия мо дар инҷа? Мо якта height метем, фаҳмидем, height и 45 пиксел. Боз бинем, чанд нишон метам мода. Хоб, 45 пиксел, бачаҳо, дидем. Я font size ш метем, font size и 23 пиксел. Чанд нишон медиҳад, мебинем, ки беҳтарине, ман фикр мекунам, мешавад, ҳеч надорад. Я font family метем, бахшиш, font family, font family Cursive мею, Cursive Monospace. Не, ира не, бахшиш, font family, так, так, import, import case ша бинем чӣ хела. Ихе чӣ хела? Иам безебай, маъқул нест мада. Хоб, так, так, биёем, инро истифода кунем, ҳамин хушрӯй. Ба ин ки ҳами копировать мекунем, ай дигара мегузорем ва мебинем, китоб ҷустан. Хоб, беҳтарина мешавад. Хоб, бачаҳо, то инҷаш ҳамин қадар. Хоб, чӣ дигар бадӣ дорад? Хоб, мода инамиш маъқул нест, бачаҳо, нигоҳ ки қахшур наметавад. Я border ш метаҳем, border 1 пиксели solid, яъне хати ростش ишон бите ва рангша хоб, black ш бимонем, бара фарқ надорад, ки ина 1 пиксел биёнева, 2 пиксел, 2 пиксел. Ва чӣ мекунем, бачаҳо? Ҳамин чоркунҷаи бадам натовад, мегирем, як border radius дорем мо, ки чикор мекунад? Ҳозир мебинем, чикор мекунад. 5 пиксел метем. Хоб, 5 пикселш ки додем, хоб, мора чӣ нишондест? Хоб, як бор дига мебинем, border 2 pixel solid black. Хоб, border, border, мо border холӣ додам, бахшиш, бачаҳо, border radius бояд бинависем. Хоб, мебинем ози. Хоб, дидем, бачаҳо, инам гирдак камера radius ша панҷта, яъне гирдак, гирдак. Хоб, фикр мекунам, мешавам, инқадр style баста. Биё, мо search div мондам, якта чӣ мекунем, бачаҳо, медонед чӣ? Я padding и болошона 15 пикселӣ мекунам, бароша 10 пикселӣ. Ба хиёли ман ки хубтар хоҳад шуд. Ҳатто метавонам 20 пикселӣ. 6 20 пикселиш бикунам. Хоб мебинем чӣ ба мо тағйир дод. Хоб инҷа 20 пиксел дод. Яъне ҷудо кард. Хоб мегзарем ба листомо, яъне номҳои китобо ва тугмаи удалить. Ман ҳоло баъзетон шояд бигӯед ки чӣ ба шумо аз BTN истифода накардӣ. Масалан метавонем дар дуруи button созем ки вақте клик кунад. Лекин ман инра ба стайл JavaScript месозам ша. Хоб мебинем чӣ мекунемаш. Хоб иҷаш ба фикри ман монанд шид. Хоб баъзе чизое ки ман рангша гуфтам, кӯша ман ранги натонам дода, лекин агар бихоҳем як роҳи дигаам дорем, ки просмотр код мекунем. Хоб медроем, ҳамин дива меёвем, просмотр код мекунем. Дива меёвем, ҳозир бачаҳо дива ёфтем. Ман ҷа header истифода кардам, дидем? Хоб ҳеҷ кор намекунам. Ҳамира мегирем, копировать ш мекунем. Хоб ла-ла-ла. Хоб копировать ш мекунем. Копировать ш кардем, меорем дар search div мо мегзоремш. Хоб мебинем. Хоб дидем бачаҳо, ранги ҳамин шид. Метавонед шумо рангҳои мара ай ҳамин истифода бикунем. Барое ки ман линки ҳамин сохтагиро дар описания мегзорам, метавонем бидроем бибинед. Хоб монанд шид хела ба фикри ман. Хоб хела монанд шид. Хоб мегзарем, мерем ба сохтани иё. Дидасем ман болош намерам, рангҳои баракҳои и бо дигар хел мешаванд. Хоб иштам, иштам, иштам месозем. Ҳозир чӣ гуна вақте меҷиқем удалить. Бачаҳо аҳамият агар ман вақте удалить мекунам, камтар хам мешавад, баъд удалить мешавад. Хоб иша чӣ хел мекунем, ҳамаша мебинем. Хоб чӣ монда иҷа? Мо болакира сохтем, лиёда мегзарем, ул ва ёда. Хоб, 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 хоб. Мерем. Так, мо дорем books list и дивай. Бачаҳо дива агар донедо чӣ хел истифода мекунанд, якта биёед ман ҷа бинависем ки бифаҳмем ки и коммента мегиремаш, яъне чӣ бигем инҷа бинависем ки стил додани чӣ мегӯянд search div мо, яъне диви ман диви менависам, манзурам ки диви не хеле, яъне ба тоҷикӣ ман дарс дестам, диви не, яъне бо нахандед. Диви search монам, кофта стил додани диви айда аввал бинависем, аввал. Яъне мо сета див дорем дар дуруни ҳами, барои ҳами масалан дар дуруни аввал див, див, див. Ё ки диви аввал, диви аввали кофткоб, кофтукоб мешавад, фарқ надорад. Ё муҳим нест як комментария мода, барои шинохтамо хубтар хеле одамо баъд комментария бинависӣ. Стайл додани диви чӣ мегӯянд шавад чо? Диви номҳо, номҳои китобҳо. Хоб мерем ака ба сай додан. Так, аз див агар мо бачаҳо истифода кунем, ҳангоме ки аз див хоб id-дор истифода кунем, мо ҳамин знаки решоткара мегзорем барои шинохта кардани дивҳо, id-ҳо. ID ки ман гузоштам. Хоб, ID мона мо бачаҳо месозем ва чӣ мекунем шаҷида? Мо як weight метаҳем. Ох, width метаҳем 100% мекунем. О, заряди компютер чи компютер кам шид, ман заряд задам ша. 100% мекунем, бачаҳо, 100% яъне чи? 100%. 100% инам div и ки дар дуруи ҳамя мега, ки айни дарозит, айними лав то лави div и ки дар дарунаш ҳаст, мега дарозӣ ки. Хоб, баъд ёра бо мегӯем, ки дарс баъд мегзарем ягон вақт. Агар хоҳишманд бошад, бинависад дар комментария, ки дарсҳоро зиёд ки, мо ҳатман дарсҳоро зиёд мекунем, аяло мефаҳмонем. Хоб, дарозиро кардем ва дар инҷо чӣ дорем? Хоб, пока что ҳеч намекунем дар инҷа ва амин решётка books. Хоб, books list мегирем, фарзандш, яъне ul да мегем бидрова вайшка list style дорем мо, бачаҳо, list style дорем мо, ки вай биё ман инро ихе майда кунам, майда, бачаҳо. Роҳи хуби хубаш ина меафане, нехе мекунем ва дида дида кор мекунем, ки чира дига мекунам, чира дига намекунам. List style none мегузорем. Нигоҳ кунед, бачаҳо, list style none мега, ина меора нобуд бикунем, ситорачиҳоро none бикунем. Ман сохранить кардам браузера. Хоб, ман инро сохранить кунам, мебинем. Хоб, дидем, бачаҳо, амора нобуд кард. Хоб, list style мо ба фикри ман якчанд чизи дигар дорад, метавонем бибинем ё ки набинем. List style метавонем ба рақам истифодаш кунем, type ҳошро метавонем рақам гузорем ё ки кубик бигузорем. Ҳозир ман намедонам аниқша. Ба фикри list style type ш менависем, list style type дорем мо, мисол circle менависем, гирдакш мекунад. Короче, як галача вақта намегирем, дигар чизҳоро мефаҳмонем. Хоб, чӣ бояд бикунем мо, бачаҳо? Хоб, ин хел чиз бисозем. Мо бояд дар дуруи як books to read бинависем, китобҳо барои хондан. Ман фаромӯш ба фикр кардам. Дар дуруи анами h дуда мегиремаш, бачаҳо, h дуда мегиремаш ва менависем китобҳо барои хондан, китобҳо барои хондан. Хоб, обновить мекунем, мебинем, ки дар мо баровард, лекин ба монанди чизе ки мо мехоҳем нест. Хоб, list мо list style мона none мегузорем, мо дар кор нест ягон list. Хоб, list style мона ки none ки гузоштем, боз чӣ дорем мо дар инҷа? Хоб, ранги сафед беста худаш таҳаш background аш. Хоб, як padding мегузорем, padding 20 пиксел ё инки 10 пиксел. Аввал месанҷем, чӣ қадр мешавад, ки хуб нестай. Месозем 20 пиксел, беҳтарина ки мешавад беста. Хоб, китоб барои хонданам медонед чӣ кор мекунем мо? Решётка books list h буд, мегӯям margin left ё margin биё center дар бигзоримаш, барое ки мо дар телефонам хуб битова текст. Так, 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 text align ира чӣ хел мобайнш барем? Ман мобайн ай и метавонам бурда, ҳамаш мерава. Так, text align center ҳамаш мерава, не ки хайр, боз зато метавонем ки ҷара text align ша left кунем. Так, так, text align left. Ҳа, бачаҳо, и хелам мешава, не ки биё, ба фикри ман ҳамиам бояд ҳам хел бишавад. Боз мебинем, чӣ мешавад. Text align center. Хоб, дидем, бачаҳо, чи тағйир накард. Метавонем, ки мо аз даруни ҳамин чи ҳам истифода кунем. Хоб. Хоб, мебинем, рафтак. Мо да дигар текст ҳамаша наменависем, лозим накардай. Хоб, ul мода, хоб, ҳамин қадар кор дорем. Мо padding гирифтума бутам. Мо h2 мона якамта дигар хел мекунем. Font size ш мекунем, font size 30 пиксел. Хоб, 30 пиксел хубе, бачаҳо, ба фикри ман мешавад, ҳеҷ ягон фарқе надорад. Як color ш метаҳем, color и медонед чи, янам хеле чӣ дорем, ранг дорем, худаш номгузор кардем, як китоб хонам барои хондан. Хоб, чӣ дора иҷода? И иҷа, иҷа, иҷа намедонам, иҷа камтар ранги div и мо камтар дига буда, ман нагузоштам. Мегирем, background мегӯем, bk, намедонам чӣ ранга иҷа, white, не, white худаш ҳам white, white чай на безеб шид. Хоб, биё бо ҳамин истифодаи чӣ мо мекунем, бачаҳо, чӣ мегӯям, просмотр код мекунем ва ранги background ша медиздем, мегирем. Хоб, анамиҷаро мебинем, ира интихоб мекунем, просмотр код мекунем, кодша мода ишон метаҳад, style ша ишон дод, background ша. Бачаҳо, ина дидем, ки ман linear gradient истифода карда будам. Linear gradient ам ки, бачаҳо, бигӯмтон, ки чи аст, яъне ки чӣ метавонем аз чандта ранг аз ҳар ҷо истифода кунем. Метавонам ман як пример и оддитартон бигӯмтон, ки linear gradient мисол 90 degrees, яъне 90 degrees градус ва red and blue агар бикунам, ман барои пример гуфтаистам, бачаҳо, просто, яъне ки инам хеле корро мекунад. Дидем, як параша сирх кард, як параша кабуд кард. Не ки ик рангҳои ман ранги панги бисёра дӯст намедорам, ранги зиёдта. Ба хотири ҳамин мекунем, чизе ки дар ҳамон чи ҳаста сохтам, ҳамон бигирем, хубтар шуд, бачаҳо. Ҳеҷ тана шумо метавонед, ки дар дуруи ҳамин чиз linear gradient қавса мекушоем, 90 degrees бо дорем, ки масалан аз left бисозем, я чизи to left мегӯем, масалан to left, мисол ай left бикун, масалан ҳамин киёзи gray биё менависем, gray чӣ нависем шуд, gray, бале, gray and yellow, масалан yellow, зард. Хоб, нигоҳ кунед, бачаҳо, дидем, масалан яке ай ҳамин чизе ки мо дохтем gray, ай тарафи чапш кардаш, уша рост. Метавонем бо ҳам хел to top кунем, масалан to top месозем, ай болову поён кард. Фаҳмо, бачаҳо, ин чизои оддиам мегӯм, ки агар хоҳишманд бошад, шумо бинависед ягон коммент, ягон чӣ. Ҳатман ман дарсҳои беҳтарине, ки ман дар хориҷ хондагиам ва хонда истодаам, метавонам пешкашон кунам, бепул, бе ягон чӣ истифода кунем. Хоб, иам мода лозим нест. Мо ай рангҳое, ки худмон интихоб кардагием, ҳамон истифода мекунем, ки ман хес копировать ш мекунам. Вақте копировать ш кардам, меёрам, ҳаминҷа мегзорамша ва мебинем, ки чӣ шуд. Ай мо ҳама сохранить накардам. Хоб, дидем, ки як каме ҳам бошад, рангаш дига шуд. Ва ана ман якта margin и top ш мегзорам 10 пиксел, 10 пиксел мегӯм, ки ай боло парто поён. Хоб, ира кардам, width, инами, яъне дарозии ҳаминро ман камтар зиёд кунам, ман давқа маъқул нашуда истодааст. Хоб, cd div input ша, weight ша, height ша, width ша дк, хоб, 400 пиксел месанҷем, чанд мешавад 400 пиксел. Хоб, айнан қадар мешавад, лекин дарози бад бидай, маъқул нашиди хес, 350. Сохранить. Ҳечам тағйир наёфт, ба фикрам 370. Хоб, мешавад, муҳим нест, главное мо бифаҳмем, ки ҳамхел корҳо ҳастанд. Хоб, ранги ҳамиам камтар ин меомада, маъқул нашидеста, мегӯм камтар дигаш кунем, хубтара color red мекунем. Ой, бахшиш, color ма color гузоштам. Биём teal битем, чӣ хела, бачаҳо, фикр мекунем? Ба фикри ман Хубе ё ки хуб, фарқ надорад, мешавад хел. Хоб, мегзарем мо li яра style додан. Хоб, бо мо менависем books list ul li, ul li ва та ul li моро чӣ шуд, мо бояд битем, бачаҳо. Хоб, мо я margin ш метаем, камтар style даи зиёд метаем, margin 10 пиксел бигем, ҷаша 3 пиксел. Хоб, мебинем, 3 пиксел не, ихе бояд обратно бикунемаш, ай барои 3 пиксели мо партоява торора зиёд. Хоб, мо барои тест я border ш метавонем, ки бафаҳмем чӣ кор кардем хушрӯтар. Як пиксели solid green, gray, gray. Хоб, инам хеле ҳозир кори мо рафта истодааст. Хоб, чӣ барои мо лозим аст дар ин ҷо? Хоб, метавем як padding ш метавем, бачаҳо, фаҳмидем? Бия болои дорем, як padding ш метавем, padding и мегӯем 10 пиксел, 10 пиксели шид. Хоб, ай мо дар иҷа чанд пикселӣ мебошад, мебинем. Тақрибан мо 10 пикселш битем, баъд қатъии дурустш мекунем. Хоб, 10 пикселш ки додем, и бояд удалить мо бояд бия ай пара беста, ки баъд мекунемаш. Китоби моро мо font size ш битем, бигем ки яъне размери текстот font size бишавад 20 пиксел. Мебинем, хоб, басай мешавад, туғрия ё ки 19 пиксел. Так, 19 пиксел. Хоб, 100%. Ва удалить мо бояд ай тараф ки бия, мегӯем ки мо display мора, display мора, ах, так, ҳозир не намешавад. Хоб, display мора flex бикунем, display мо flex, яъне бишкан мегӯем чизои моро, ки баъд ира мефаҳмонтон, яъне агар так ба так мебуданд, баробар мешиданд. Короче, агар мегуфтанд display flex, мо хел мекунем display flex. Ҳозир дар дуруи ul ам ҳамин li мо дар дуруи ul. Ҳозир агар мо биҷиқем, ё ки ҳамашон бар ба бар шиданд, яъне ки display flex мо ҳамин корро мекунад. Мо иёра зиёд гап намезанем. Хоб, display flex метаем. Так, так, мо медонем justify content дорем, justify content дорем, space, space between мекунемаш, фаҳмидем, бачаҳо? Яъне ки бачаҳои ҳамро бигем, дарунгиҳои ҳамира ай бар мисол як шай тараф мон, як шай тараф. Агар се буд, як дигараш меомад, ҷамъ байна меомад. Чор тайм буд, ҳам хеле ҷудо мекард, яъне ҷои худаш отдельно, отдельно. Хоб, мо ба як ҷои қариб шидем, монанд шидесай кам камаки. Хоб, медонед чӣ кор мекунем? Мо инаҷа медроем ul да ҳамин li мо, да ҳамин li метаем, background ш метаем, саб сафедаш мекунем, фаҳмидем? Weight ш менависем, weight ш менависем сафед. Хоб, кам камаки дигар шид. Ва чӣ дорем бо дигар? Хоб, чӣ дигар мода лозима? Мо бояд дар бари и бо чӣ битем, яъне ранги инаи кунемаш, шак шанга хеле брава. Манзурум намеяй охи, яъне left ш битем, border и left ш битем. Хоб, мебинем чӣ метем. Менависем border left 10 пикселш мегӯем, gray, gray ва чи solid, ах, solid. Ман омадам барои чӣ наши? Барои ки бояд ай боло битем. Ай боло ки битем, поёнша меям, мехона, иёра ҳамое ки хостем мекунад. Хоб, border ша ина додем, пакаш то ҳамин рафтеса, яъне дуруст рафтеса бигем. Хоб, удалить а бояд мо кнопкаш бикунем. Баъд чӣ гуна кнопкаш мекунем, ҳозир мебинем. Хоб, чия иҷода мода? Хоб, боз нигоҳ мекунем. Ҳамин рӯи li мода, бачаҳо, ин дар рӯи li мода мо як кнопкаи delete, яъне як span ба класси delete дорем. Хоб, ана мира меоем дар style файл монда, ки ёфтемаш, медонем, як копи мекунем. Копи мекунем ва менависем класси delete бигӯям, мисол менависем background-ша red бика, кор мекунад ё не? Дидем, ки бачаҳо, кор кард. Иро классша чӣ кард? Мо дар розӣ нест, сирх сирх ранг бад медагия, хушрӯ наметавоқа. Хоб, padding-ша мегӯем, ки 5 пиксел, 5 пиксел ай поёну бар, ай поёну боло ва 10 пиксели ай бар бигзор. Хоб, ина. Хоб, мегӯем, ки як bg метавонша, background t мекунемша, teal ба хиёл набояд. Хоб, teal дидем, на? Хай, мешавад хел, ба фикри ман туғри аст, 100%. Химона нишон бидем. Ва чӣ ҷа монд дигар? Ба фикри ман, ки камтар калонтар размери ҳамин чизаш. Мо метавонем ҷара 8 пиксел мебинем. Хоб, беҳтар шид. Хоб, нигоҳ кунем, бачаҳо, чӣ хел рафта. Инами омада бар ба бар, инами тор ба тор, яъне дуруста. Чӣ хел кунем, ки ҳардуш мобайнда бутаванд? Масалан, барои ира кардан, инами li-им ки мо ҳастем, мисол, мо якта align items дорем, align items дорем, center мекунемаш ва мебинем. Хоб, ки дидем, агар аҳамият ки додем, чӣ хел бар ба бар шид, хел бар ба бар. Агар мо center-ро бигирем, end кунем, flex end кунем, мебинем, ки омада ҳамин чиз ай поён шид, яъне ба поёни дуруст шуд. Барои мо менависемаш center, ки хушрӯ тобад. Хоб, center мекунем. Хоб, барои и хоб сохтем мода дига чӣ монҷада, бачаҳо? Мо бояд ира вақте, мисол, мишкаи мо болошонда омад ва ё бояд ҷаш ягон ранг чалиш кунад, иш ранги кнопка шавад, на ин ки ранги бигем, бифаҳмем, ки яъне ки кнопка ҳаст. Барои ира бифаҳмем, кнопка ҳаст, ҳозир мо медонем, аввал ура нависанда як border-аш метавонем. Фаҳмо, бачаҳо? Border 3 пиксел, 3 пиксел камай border, охи border мазам, бахшиш, бачаҳо, border radius бояд битем. Барои radius чӣ кардан? Дидем, камтарак чоркунҷои амра бигем, радиуси гирдакш кард, агар рост роста, мисол, radius мекунем ва зиёдш кунем. Ва барое ки бифаҳмем, ки як ман мегӯм, font size гуфтам, font size 19 пиксел, 20 пикселаш мегӯм ман бикунам. Не, 20 пиксел не, бачаҳо, медонем, font weight метиҳем, фаҳмо, яъне бузбалачач бикунем, 70 пиксел, 70, 700-ш мекунем. Дидем, камтара калон шуд, яъне сиёҳ шуд, бигем, bold шуд ва color-ша red ки, ав color-ша white ки, сафед ки. Хоб, ина удалить, не ки бисёр вақт дар удалить ва ё медонед, чира аз ранги сирх истифода мекунанд? Бачаҳо, медонед, ки удалить чизи хуб нест, не ки удалить мо ба ҳечи вообще хуб наметавад. Метавонем ира агар сияҳаш битем ва ин сирх беста, хушрӯтар метобад. Ҳатто ин хеле хоб. Дидем, бачаҳо, беҳтарин тофт, не ки химони хел намекунем, биём химон ҳамин чизе ки ҳаста ё ки беста, чӣ фарқ дорад? Биёйда, хелеш кунем. Хоб, удалить ва чӣ монд мода? Хоб, бояд иҷара мо чӣ кунем ва ирам ранги кнопка бишавад. Масалан, мо як чизи курсор дорем, фаҳмидем, як дар CSS як курсор чӣ дорем, ба монанди копи мегӯша, мия хеле копи меҷиқа, типа меҷиқи копи ворӣ мекунад. Хоб, чӣ дора бо pointer дора, чизи мо progress дора. Progress яъне гирдака чи, бигем, загрузка шудеста да прогресс. Ва мо pointer истифода мекунем, ки pointer чи ба монанди, бигем, тра мегӯяд, ки ҳамин кнопка ай надем дастак шид, масалан, ин хеле намеява, ки чи аст, кнопка аст ҳамин. Ва вақте ин хеле мекунем, хоб, баъд барои кнопка кор кардан бо забони JavaScript дурустш мекунем. Хоб, вақте ире ки сохтем ва чӣ гуна, масалан, вақте болоинда омад, бо бифаҳманд, ки масалан ҳамин кнопка, мо ҳаминро мегирем, копӣ мекунем як бори дигар, аз hover истифода мекунем. Мегӯем, болош омад, background ямра, background ша black, яъне black не, камтар рангша алиш бикунад, алиши ин гуна бисозиш. Чӣ хел мешавад, ҳозир мебинем. Бачаҳо, дидем, омад, яъне болош дига шид, не ки он қадар хуб не. Биёед, тариш мекунем, тирш мегӯем, бисоз, на teal ва color ша black. Ина дидем, бачаҳо, не хел мешавад. Хоб, нигоҳ кун, ман миём, сразу мешавад, не ки агар бихоҳӣ, ки камтарак осонтар шавад, transition метаҳем, transition 1 секундаш метаҳем. Фаҳмо, 1 секунда алиф кичита хел мешавад, данг данг данг. Мара касе файро дора аз як минут. Хоб, бахшиш, бачаҳо, маро фарёд карданд. Хоб, мерем, давом метаҳем. Хоб, куҷо омадем мо? Масалан, рангоша тағйир дод дар 1 секунд. Дар 1 секунд хеле дера, бигем, 0,5 секунда уже чӣ ка рангота алиф ка тап тап биё, рангира хеле нева. Хоб, ана хеле бигзорем, чӣ мешавад? Баъд мешавад, безеб мешавад хела ё ин ки мешавад, ҳеҷ фарқ дора, бачаҳо, просто ёти аввалай, баъд туғри мекунем. Ман дизайнам онқадр дизайни хуб нест. Ман фикр кардам, инқадр дизайн сохтам ва алиш кардем. Хоб, инам хеле ба фикри ман хуб омад, боло шуда, рангша дигар кунам. Хоб, ин рангша чӣ хел алиш кунам? Бояд ира дар li мегзарем, менависем ира. Хоб, копировать мекунем, hover ҳамон мекунам, яъне hover е ки ман, масалан, дар ин гузашта ду нуқта мегузори, hover менависӣ, яъне ки ҳамин мишкаи мо дар болои чизе омад, ҳамое ки мо hover шудагем, рангоша ягон метавонем ягон стили дигараш бидиҳем. Хоб, ира мегузорем ва hover менависем. Бо hover ки нависем, бачаҳо, чӣ мекунем шаҷада? Ба монанди, хоб, border left ша мегӯем, border ҳамун left, border, хоб, left color, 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 так, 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 чӣ метаҳӣ? Дидем, бачаҳо, алишида идам, я transition ш метаҳем, transition и 0,4 секунда бика, 0,4 секунд, 0,4, яъне 0,4 секунда. Хоб, ранги тарине ки накунам буда. Хоб, ана хеле мекунам, мебинем. Хоб, дидем, бачаҳо, камтар, яъне фаҳмидем, ки дига шид, яъне боло шуда дига мешавад. Хоб, мода муҳим нест ва border и инаи чиза мо мегирем. Хоб, як чизи дига ма дар инҷа чи нест, ки камтарак дига бояд калонтаракш кунем. Так, delete мо биё, 10 пиксел агар бигзорем. Хоб, беҳтарина ба фикри ман мешавад созад. Так, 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 ul мо 19, padding 10 пиксел, 15 пиксел, 13 пиксел, 13 пиксел. Хоб, беҳтарина ба фикри ман. Font size 20 пиксел, инам хел 100 фоиза беҳтаринай. Ва ма border ма ва инҷа, бачаҳо, миё ки 0,10 даш мекунам, яъне border тынакакш мемонам. Фаҳмо, так, border 2 пиксел 0 2 пиксел. Чӣ ба ман ишон метавон шуд? Border radius бидам. Так, нигоҳ кунем, бачаҳо, да? Border radius-и 3 пиксел. Ине ҷои мо ҳам гирд мешавад, метавонем мо border ине лавош мо дар кор нест, нашава ин лавош, агар бигем, менависем border radius. Так, так, чӣ хел менависем? Border left radius top, bottom left. Бале, не, а border top left, яъне border top left мо, яъне болоша none бикун, яъне ки натер ягон radius. Дидем, бачаҳо, ҳама омад, иҷа рост шид. Хоб, border left top ва border bottom, бахшиш, bottom left radius ҳам none ва мебинем. Лекин ба ҳар ҳолам деса ба хотири чӣ бошад? Чӣ ба ҷои мо, ба фикрам, ки дораем, бачаҳо. Ҳозир агар камера бигирам, чӣ хел нишон метаҳад? 100% шон. Нехчиам камтарак алиша чӣ хеле. Хаб, ҳозир мебинем, чӣ хел мекунемаш. None ё ин ки нол бигемаш. Нол. Так, ина, бачаҳо, кор кард, нолш мегуфтаем, ина чоркунҷа шид. Хоб, мода border тамоман лозим неста. Ҳамашда ната ҳечи. А, и беста, яъне border-и неш. Тамоман набоша, иҷа нолш метаҳем. Хоб, 100%, бачаҳо, кор кесай, рафт тестай. Хоб, чӣ монд дига мода? Бахшиш, бачаҳо, мара занг застан, як секунд. Так, бахшиш, бачаҳо, мара занг задан. Хоб, мо куҷода будем? Ҳозир мебинем. Хоб, рафтем. Ина поён кунем. Так, Тоҷик Академия. Иёра кадем, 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 кадем. Ҳамин дутара туғрӣ кунем, ба фикри ман. Туғриам мегӯм, ду дарс чӣ кунем, бачаҳо? Дарс ёд ба наша, як дарсия просто style-ша месозем, яъне ранг боша, ва дарси дигараш баъд ба JavaScript ва ёша месозем. Яъне биҷиқем удалить шававу биҷиқем ягонта дига нав бисозем ё ки ҷустуҷӯ кунем, бикоҳем. Хоб, style-и ишам да мегзарем, бачаҳо. Дар поён мо чӣ дорем тариҷа? Так, add div дорем. Ман, бачаҳо, мегирем, ба класс буда иш. Хоб, класс месозем add div, weight-ша 100%, ира нагзоринам, бачаҳо, мешавад. Padding-ша 20 пиксел. Так, чӣ дора иҷа дига? Дорад ки дорад, дорад, дорад. Тамом, ба фикри ман, иҷада. Хоб, ягон рангша алиш кардаги ҳастем иҷада? Рангшам алиш накардаем. Ҳамое ки div ки дорад. Хоб, дар инҷа мегзарем, менависем ки хоб, инами input-шам аввал бисозем, дигар кунем. Add, хоб, класси add div. Бачаҳо, бо ман як бори дигар мегӯм, агар нахоҳем дар ду се файл истифода кунем, просто ҳамин чизи кодае ки ман навистесамам, амира бигирен, дар style-и, дар инам, дар дуни теги head style бинависен, style, теги style, биё хай бинависемш, style менависем, маҳкамаш мекунем, тега ҳуиш мекунем, баъд дар дуруни ҳамон чизе ки ман навистам, инам хеле ҳозир ман агар ҳама амира бигирам, инам хеле копиш кунам ва ҳама амира удалить кунам, бачаҳо, нигоҳ кунед, ина сохранить мекунам, ҳама инам хеле ҷазир шидан, чизе ки аввал ворид бишед. Не ки ҳама амира бо мегирам, меорам, дар ҳамин дуруни ина мегузорам, меҷиқимша, чизе ки ҳаст ҳамун шид. Дидем, бачаҳо, шумо ҳам метавонед, ки ҳама чизи амура, агар одамое ки нав бошен, кор кеста бошен, Натонед, ки саҳифаи дигарро ба саҳифаи дигаре пайваст кунед, метавонед ҳамин хел истифода кунед. Просто саҳифа дарози бад мешавад. Барои ма ай дигар, барои ки ма барои ҳамин ман файли нав месозам. Хоб, ишам мегӯм, ки ихтиёртон, бачаҳо, ҳақтон дорем, чӣ хеле ки бифоратон бихоҳед, як файли дигар бисозед, линк қати пайвастш мекунед. Хоб, мерем ба стайли input ша гуфта мегирем, add div input, input ша мегем, биги height ша 45 пиксел, 45 пиксел. Хоб, 45 пиксел, 100%, 45 пиксел ёки 42 пиксел. Хоб, хубай. Чӣ монд дига ҷода? Я border 1 пиксел, solid RGB хеле бисоземаш. Так, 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 медонед ки 1 пиксел не, ки 2 пиксел мешавад, 2 пикселам зиёди бад буда, 1,5 пиксел. Хоб, беҳтарина. Ва width ш метавонем, яъне дарозии width 300 пиксел. Беҳтарина, фикр мекунам. Ва як border radius ш метавонем, border radius ш метавонем, рад, бахшиш, border radius зиёди баъд ҳам 4 пикселш метавонем, бас, беҳтаринай. Ва чӣ монд дига иҷода? Не, border ш наметавонем, барои ки мо танаиро агар бичаспонем, инҷа border ҳо хубиш намекунад. Ҳозир мебинем бо чӣ хел. Хоб, add div link input button, button ша бояд бигирем, муҳим нест button. Хоб, button ш чӣ дорем ҷада? Бояд битешам. Height ранги метем, height 45 пиксел, 45 пиксел, bang, 45 пиксел шид. Хоб, чӣ ҳозир ба як font size ро ман бутун баровардам, font size 22 пиксел. Масалан, ҳарфошам калон аст бия. Хоб, ина ҳарфҳоам калон омад. Хоб, 42 пиксел буда инҷа, бачаҳо, 42 пиксел. Хоб, 42 пикселам ки чӣ шид? Ҳа, барои ки нигоҳ кунед, и поёнтара мо менависем дар инҷа, ки display ша так, justify content center. Нигоҳ, кор шояд накунад, барое ки бояд мо display ша flex бисозем. Display ша flex, flex сохтем, мобайн омад ё ки мобайнам беста, ба фикри ман ҳечи ишколе надорад. Border radius шам мегирем, дар кор нест, яъне бархушро битовад. Ва дар инҷа мо месозем дар button як border и ҳамон 2 пикселш мегузорем, solid red, хеле ранг бихоҳед шумо дига хел гузорешам. Ва ман як border, як background ш метавонам, background и хеле ки худаш ҳастае, ки ман тари надодан нестам. Хоб, ана хелеш ман доданиям, мебинем ина чида. Барои чӣ ман инро хел мегӯям, ки ҳозир дар телефонам хушрӯ битавонам, мегӯм center да беста, яъне color ша чӣ мегӯяша, black ё ки white. Ҳозир бесем. Так, телефон Galaxy да, телефонда хеле ишон метавад, бачаҳо. Так, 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 шумо шояд телефон шуд ната, метавонам ки иёро ман дига кунам, не ки намекунам. Масалан, медиаш метавонам, ки масалан дар телефон омад, размер ша кам кунам, ман намекунам ша, барое ки хеле вақта мегирам. Мо манзурмон чӣ гуна коркунӣ ҳаста. Так, border radius иқадар шид, flex row ш метавонем, фаҳмидем, бачаҳо? Flex wrap менависем, wrap менависем, фаҳмо. Ин хел мия меғалта. Хоб, чӣ мон иҷода барои мо? Инамиро агар мо майда кунем, беҳтарин мешавад, фаҳмидед? 100% моро дар телефон хушрӯ ишон метавад. Так, меоемша, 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 input ша ина 370 шудагием, мо менависемша 340 пиксел. Хоб, короче, дар телефоне хеле ишон меташа. Пока что ман дар ссылка ша мемонам дар описания ё ки дар комментария, бидурен бибинед. То ҳозира шам хеле кор мекунам ва дарси дига ман дарси дига мекунам, баъд ба JavaScript ша туғрӣ мекунем, удалить кунем ва item и нав сохтан, яъне book и китоби нав сохтан. Ва дар ҷаята font size ш месозам 20 пиксел, 22 пикселаш мекунам. Тамом, бачаҳо, худо нигаҳдортон. Дарси дигада ҳамаша бо туғрӣ мекунем, хушуча мекунемаш, месозем. Хоб, пока что то ҳамин вақта хелам монанд шид ба ҳам чиз мо ё шамоли туғрӣ мекунем дарси дига, барои кози камтар кор баромад. Бачаҳо, худо ҳаматонро нигаҳдор боша. Агар маъқул шид, подписаться кунед, комментария нависен, ҳамаш бояд пеша. Худо нигаҳдор.